Аттор нест. Ку тоқиро нагирифта зова. Се на 11 12. Ассалому алайкум. Созя калим тинҷи кору моро хуба. Ҳама тараф тинҷа. Ҳама каса дарс домоди. Ва хел аста. Братчика. Хоб. Биё эст биё. Мугамбо! Эй, иди сюда, человек! Эй! Лабай маълимҷон. Ту дар киҷо мегардӣ? Ин қадар талаба омада дар ҳамин дарс шаи, ту дар киҷо мегардӣ? Эй! Эй, ҳаги эй, ака, ҳамина ревер шабеги. Ревера, гав бизан, ту чӣ кор дорӣ ревера? Дар киҷо. Эй, ту киҷо омадӣ? Мактаб. Мактаб? Ку дафтар, ифтару формара би чиай? И чиай? Дафтар. Э, руд калиш, дафтар. Эй, и чӣ набуди дафтар? И общ тетрада. Ҳамаи фано дар ҳамина ё? Ҳамаш дар ҳамин ака як километр пачка хад варақ дорад. Дар киҷо будӣ? Маълимҷон, ҳар худут медони вазъияти қишлоқ чӣ хеле. Ҳамин маршрутка омад, ман кардам, ин пери калим. Ира чӣ кор дорӣ ман дорӣ? Ира чӣ кор дорӣ ман дорӣ? Ҳеҷ запаска газеле охи. Дар куҷо будӣ? Маълимҷон. Да. Ман гуфтестам ки ҳамин маршрутка омад ман. Охи ман наку охи дар раҳ ман намегирам. Эй! Ки чӣ шо кардӣ калакуня ҷор каворӣ? Дар куҷо будӣ? Ту нами мара гӯш кун ту. Оянда ту кӣ мешавӣ? Ту дар куҷо хондеси ҳозир? Маълимҷон, ман оянда мехоҳам мисли шумо як омӯзгоре шавам ки тамоми мардуми маҳалла ифтихор кунад ки ҳамин хел омӯзгор вуҷуд дорад. Э руд сафед. И чӣ набуд омӯзгор мешавӣ? Ту дар дарсҳо метавонистӣ. Ту дар куҷо буд? Дар оши наҳор буд. Ина як таи дига хатиб буд. Оши манам ҳами хуб. Кӣ? Иними оши манам мугамбо хуб. Ту дар куҷо ош харида будӣ худат? Харзанг буд. Ёқ, ина нигоҳ кун. Ҳар ягена мара гӯш кун. Омӯзгор мешавӣ? Яъне ту кӣ мешавӣ? Омӯзгор. Яъне ту талабаро дарс медиҳӣ. Ранги шумо аз шумо хубтар беҳтар. Мара гӯш кун. Яъне ту омӯзгор мешавӣ? Ман ҳамин дафтарото бигӣ ку як дарс бидеҳ. Чӣ кунам? Дарс бидеҳ. Ҳа, мисли шумо дарс. Охи, ту омӯзгор мешавӣ. Оянда дарсҳоро дер. Ина яко ҳам омадам. Ина ака Азим омадам. Оянда устод. Ака Абдураҳмон омадам. Ҳам омадам. Ина тамоми мардуми яъне ки донишҷӯ омадам. Омадам. Ту дар куҷо мегардӣ? Что делаешь? Дарс бите, чӣ кардӣ ту? Омӯзгор гуфтӣ дарс бите. Маълимҷон, ҳозир шумо гуфтед ки шумо оянда чӣ мешавед? Ман гуфтам омӯзгор. Омӯзгор? Ҳам хел буд? Опа чӣ бите дарс бити ӯ мезанӣ мара? Ҳозир шумо гуфтед ки дарс бите. Ман устоду шумо талаба. Дарс бите. Охир ҳама омада шумо дар куҷо будӣ? Устода намезанад, ту чӣ кор кардӣ? Дарс додастӣ? Дарс бите. Ба чӣ мегӣ қалу шумо мара мезанед? Эй, талаба! Ман тарафи дарс бите, инаҷа гудако омада. Ина гудако омада, отошон омада. Ҳар отошон хол дорад. Ту дар куҷо? Ютуби худро мебартам, бояд дастат хоҳам мерам. Ё мерам пеш. Я балкона. Эй, маълимҷон, бахшиш, бахшиш. Мумкин агар Не, ҳеҷ набуд дарс. Маълимҷон, чӣ менеди ака ранги дивжон беханда? Ура синга задагиам. Дар киҷо будӣ гавза дарс бите? Охи маълимҷон, ина тамоми мардуми маҳалла омад дарса иштирок кард, ина муаллима омада, ина дидӣ шав? Қурбақа ина муаллима дидӣ? Ина якама шинохтӣ? Кияи дивжон? Ина якама дидӣ? Салом алайкум, ина. Ҳа? Чӣ гуфтӣ? Чира? Гов гум карда. Гов гум карда. Инҷода хиёлш радио эълон карда буд. Говтон ака дар бери подвал бастагия. Ина нашинохтӣ? Кияи? Чӣ хел ки? Кто охмай? Кияи омад трабр кияи? Я тоже не знаю. Маълимҷон, шумо ҳозир мара гуфтед ки дарс бите, тамоми мардуми маҳалла буда, ин ако, додаро, бародаро, ин марда дар граница кишида буда, концерт мулоқот куда, даромада ошмаотро худ чӣ будем ина? Ина кара штраф мекунед 2000 инҷа. Эй, ака! Миҷа рафт лаба ака. Ва алайкум. Ки буди худока? Ма тиктокер, блогер. Чӣ? Тиктокер, блогер, бо чӣ, репер. Я шарманда будем. Ёли нами эфир омада мардума фреб мезани. Ё дар эфир яка. Вақто тя шарманда будем. Аммо гуфтагӣ саломат боши ака, гап надорум. Яка шерина. Чӣ ном дорӣ? Ума. Ума? Чӣ гуфтӣ? Ума. Эй, ё. Эй. Бачаро тати вай чат. Марҷон, брачка, даст ошнои мо ки ҷевне мекунад. Боло боло. Марҷон, чанд солаи? 5 сола. 50 сола? О. Диди 50 сола. Диди. Марҷон, мардак ори кучкаро дӯст медорӣ ё мара? Та. Зату маро дӯст медорӣ. Эй, хай мардак ори. А телевизор та. Дар радио нетика мебинам. Марҷон. Мардак ори ҳеҷ гап байни худмон чанд та маро дӯст медорӣ? Бугу. Ма. Э, хуш. Чӣ? Чанд та дӯст медорӣ? 5 та. 5 та. Яъне ки қобча қадя? Грам қати. Э, марҷон. Номи ман чия? Угамбу. Номи чия? Кучка. Номи ота чия? Номи оташ дадаш. Номи оташ дадаш. Молодец. Ана гӯш кун. Ина дидӣ? Не духтара кардӣ? Ҳа? Бро чата буки? Дадам намедавид додага. Баланеша харза баро марҷон медиҳад. Давай. Сен навша харзаи баланд. Азим.